Қурбонгул Раҳмон ва хуари раиси ҷумҳури Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шоми 20 июл дар бемористони ҳукуматӣ дар маҳаллаи машҳур бо номи Медгарадоки Душанбе даргузаштааст. Мақомоти расмӣ дар ин бора чизе нагуфтанд, аммо чанд манбаъ дар Душанбеву Данғара хабарро тасдиқ карданд. Як манбаъ дар миёни пизишкон ба радиоозодӣ сабаби марги Қурбонгул Раҳмонованро ба гирифториаш ба бемории коронавирус рабт дод. Ӯ гуфт бемориаш тасдиқ шуда буд, 10 рӯз дар шифохона хобид. Қурбонгул Раҳмонова ҳамсари Холмумин Сафаров раиси собиқи корхонаи давлатии хоҷагии ҷангал ва шикор буд, ки соли 2012 дар маҳаллаи автовокзали Душанбе кушта шуд. Манобеъ мегӯянд маросими дафни Раҳмонова рӯзи 21 июл дар деҳаи Маликоваи ноҳияи Данғара баргузор хоҳад шуд. Дар бештар аз 2 ҳафтаи охир ин дуввумин намояндаи хонаводаи президенти Тоҷикистон аст, ки ба иттилои манобеъ бо гумони гирифторӣ ба бемории коронавирус мефафтад. рӯзи 5 июл Узбекби Асадуллоева хуштомани Эмомалӣ Раҳмон, ки бо нишонаҳои гирифторӣ ба коронавирус дар пажӯҳишгоҳи гастроэнтерология бистарӣ буд, даргузашт. Мақомоти Тоҷикистон аз моҳи январ то охири моҳи июни имсол пойфишорӣ доштанд, ки дар кишвар сирояти коронавирус сабт нашудааст. Ситоди муқобила бо коронавирус танҳо 21 июн тасдиқ кард, ки дар Тоҷикистон сокинон ба бемории ҳамагир мубтало шуданд.